Хуб, просто ба шикам зан, халос. Айси беҳоҷиҷон, да иён бош кун. Аллоҳ, Аллоҳ. Либосо такия, кай Фарида уҷо бро. Дау дай бай бро, ба шикам зан. Хуб аст, бачаҳо, тинҷи назе. Қарор дорем дар Маккаи Мукаррама. Дурусташ дар хонаи Худо. Ба шикам зан, лула када тай шикаммон. Ана. Шим та поем така. Не, чӣ меган? Буруг меге, чӣ меге, я поем колем. Стоп, вот так. Ҷот хуб аст? Беҳтарин аст, иншалло. Як намуде аст, ки дигар вообще то охира наҷунбӣ, хорошо? Акай, шумо чаро ақбал накардем? Ҳа? Чӣ накардам? Акай Ахтаруддин чаро ақбал накард? Барои ки шумо медидӣ, баъд дигар намекардӣ. Дусода ба қадри таросмо. Всё, расслабь так. Я бор нафас каш. Ещё раз. Я бор дигар. Ещё, натарс, расслабься. Я бор дигар. Хто озод ги? Озод, натарс, натарс. Алейкум салам. Хеле бачаҳо хубе, тенҷе? Коракотон хуб ҳастанд? Ол бес чи телефон ма безу кунам, ки занг зестия. Диринг дирингиш ба шуморо мера халатун ресан. Қарор дорем дар Маккаи Мукаррама. Алҳамдулиллоҳ. Биё ҳиҷомат кунам. Ҳам я ҳиҷома мекардам, ҳиҷомаи бобоҷона дар ҳаминҷо мекунем. Хуб. Бачаҳо, дӯстома, бачаи влажный салфетка ина шуштам, тоза кардам. Перчатка надорем, так что ирод нагиред, да? Всё меброем. Ирод нагире. Ина банкҳоро ҳаминҷа ай килонкаш кандем, харидем. Одноразовый банка. Хуб аст, ҳаматин. Чанд риёл ядуна? 25 риёл. Чанд шуд? Ина 12 дона ҳиҷома. Хуб. Равғани оливка. 7 доллар аст. Равғани оливка. Сар мекунем ай бародари чӣ мегӯянд? Нозанин ёнбош кард, истироҳат на тарс. Ягон ташвише накун, шакар. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Мо камтар массаж мекунем, а? Чтобы хуни шумо камтар бидавад, тунук шавад. Хунои ғарш кун. Чанд солаӣ? Не, худ чанд солаӣ? Уҷо овози шумо намера, бекаш телефон дур аст. 35 боша. 34. 34. Не, боло бигирем, ака. Аки рафтам массаж кунем, боз мо шуморо дар Тоҷикистон рӯз рафтан намемонем. Ям хел массаж мекунем. Бисёр одамо намекунанд ҳами. Бояд массаж кунӣ, то чӣ кор кунанд? Ҳамон хуни ғаш деда так пӯсти истодагӣ аст. Ин бидава, яъне кулла кулла истодагианд. Ҳамо тинак шаванд, чтобы дар дарни банка тез тез бирояд. Агар дар Русия мешид, дар дарни бочкаҳои гарм медаровардем. Дар бочка дуромада? Душ мекунӣ ба. Чанд коса мегирем, але? Чӣ хел? Чанд коса мегирем? Чанд хел бара? Чӣ? Ҳай, салому алейкум, дӯстон. Ҳиҷома кана бераҳмаш дар Макка. Бисмилла. Камтар пӯстона бикашем, я вакуумный массаж мекард, яъне ки пӯстон мечаспа, вақте ки камтар мекушоӣ. Алҳамдулиллаҳ, шеронар хубе, тенҷе, бародаро, ассалому алайкум. Бачаҳо, рӯзи дуюм ё сеюм чӣ дорем? Рейс дорем. Дар ҳамун рақамҳои 1673 Замзам умра занг занӣ. Чор нафари дигар дар кор, чор нафари дигар, бародаро, биёе Макка. Макка пеши худам биёе. Макка дирстараш ки Мадина меояй, Мадина баъд иҷа, иншалло. Ай Тоҷикистон рӯзи панҷум дорем, бо рӯзи 15-ҳам дорем, иншаалло. Ҳамаш ҳазору, ай Тоҷикистон рӯз бо қатъи кадме ай Тоҷикистон, яъне ай Самарқанд мепаре, ай Самарқанд касе ки мепарад, дӯстон, 1200 доллар ба хурду хӯрок ҳамаш. Ай Тоҷикистон касе ки меояд ба воситаи Самарқанд. Ай Москва боша, ба хӯрок, яъне ду вақт хӯрок, саҳар, бегаҳ, 1400 доллар, бехӯрок ҳазору чанд сум, 200 доллар, иншаалло. Ҳиҷома кунед, хай тамошо кунед. Акай Фаридҷон, наҷим, шумо дига телефона дур монед, телефони шумо дига халал мерасонад. Неҷеста, бисмилла, расслаб шад, яъне ором шед. Расти гап заги омӯхта гуфта чо бахшишта. Ҳичи натарси, акаҷон, тамоман, тамоман натарси, ягон ҷой тарсу ваҳмаш нест, ҳамаш неми нол да нол. Ай гуфти ҳамҷуре кори мо нол да нола. Баъди ҳиҷома бо иншоалло камтар бодр мешавад, банкошу безеб. Безеб, а? Майда. Майда ҳамаш, а? Калон меша камака, баъд бо майдаш сар мешавад. Калон бошам хуб аста. Мо даври 10-12 та калон калон сор мешавад. Специально калон калон медорам. Не, мо ӯ ки пачкаи зардам ку дар Россия борам хелиам. Мо ба он хути чӣ мегирем? Рассыпной мегирем, бигем, ӯ калон калонам. Наки бибин, уже чорта, сета, панҷта, шашта задам, оли навем қашта. Аввай дақиқа пушти одам пур мешид. Бори калон калонам. Ки майда четаш меки меире дига. Майда бозӣ кара. Ба ин майда чӣ бироя хун? Ин. Акай Фаридон. Хуб. Алейкум салом, бародарои азиз. Номрои Замзам умра. Аряна, салом алейкум, хоҳарсози, тинҷи. Номрои кия навис? 915 442 16 73 Замзам умра. Салом, салом, дӯстони азиз. Аллоҳ баракатон тия. Ҳозир вақти ҳиҷома нест, тирамоҳ, баҳор. Аслан ин бар касе мега вақти ҳиҷома нест, беҳтарин гуфтагӣ аст, аммо ҳиҷома барои шахсе ки дар ҳақиқатан ниёз дорад, вазмин мешавад, бемор аст, дигар вақта нигоҳ намекунӣ, ки ягон захм мехӯра, ягон авария мега, худо накунад, ин ҳолатҳо гирифтан мешавад. Алҳамдулиллоҳ, Аллоҳ баракатон тия. Ҳама хуб, тинҷ, шукр, дар хонаи худоем. Намҷарам, ҳиҷома пиҷома, корборум бо соз, мӯи сарам бешона, ай бачаҳо. Так что салмон, алейкум салом ва раҳмат. Салом алейкум, алейкум салом, бародар. Ба худо касам, тобистона нагир, ба ху касам, нафаҳмид. Бобоҷон, Москва дам ҳамин хели массаж кун, клиентҳо бисёр шава. Ман, Аҳмад бародар, худам дар ҳиҷомам пеш, алҳамдулилла, кор мекардам, яъне худам бисёр ҳиҷома худам мекардам лично. Ҳозир, шукр, додарам ҳаста, ҷиянам ҳаста, дар ҳамн корхонаи худам кор мекунам. Ҳамчунин кор, массаж, бочка, ҳама тарафа шароитош хуб аст. Иҷа ча ина ду банкаи қоқала овардем. Баъд ду банкаи қоқала чӣ меша? Ҳеч чӣ хел арияна ҳаст ҳамиҷода. Салому алейкум. Хуб, ҳозир бародара колакша мезанем, боз суҳбат мекунем, иншаалло. Ҳеҷ ташвиш, ин ҳамин қадар даро тести, ин ҳамин қадар. Ман намедонам, ки чӣ хеле ҳиҷома мекунам, ман инам хеле мекунам. Ман, алҳамдулилла, таъриф нешад, зиёдаи 500 шогирд зиёд дорам. Ҳиҷома именно дар ҳиҷома фақат ҳам ҳеҷ шогирд надорам дар зангирӣ. Дурустарш тавсия наметиҳем. Алҳамдулилла, банкҳошон безеб. Дурустарш ки не, хушрӯам, мустаҳкам меқафанам, майдаш бад мешавад. Майда калон калон бошон, ки пушти одам пур шавад, одам бас сабук мешавад. بسیار بگیرن خونه خونه. آه. کفاری چه بوده؟ نه. این قدره، تمام. شما ترسیده گشتی. ولیکن اکه احکامالدین مرا بازی داد. چی ده؟ اول خودش نکرد. Агар шумо хунае ки бурмада истодиян, агар ёро медиде дар пишти ака Аҳкомдина, дига маҷбур мешиде, шумо ҳиҷома накунед. Ҳоли сурат мегирем, мебинӣ. Ба инҷа камтар ҳиссиётш баландтар аст, тамом. Дига, шукр, ягон чӣ надорад. Ина, халос, акаҷон. Ёш дига ҳеҷ, ҳеҷ, ҳеҷ. Хуб, тамом. Шумо фақат метавонед ё хоб кунед, ё истироҳат кунед. Хуб, ака, шумо дигар тамоман ғам нахӯред. Дард, ғам, ҳамаш ин ҳамин қашид. Дарёфти, ака? نه. Ин ҳамин қадар. الحمدلله. Тамом, ҳиҷомаи шумо халос. Фақат ам гирифтани банкҳо, мондани пуштон, тамом. Когда хун пур мешава, баъд тамом. چند تا گذاشتی؟ Ҳа? Як, ду, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт, нӯҳ, 10 дона. Як ду донагиш ман майдаш задаш намешид. Бачаҳо, ба шумо як маслиҳат карданиём. Ҳамин шумо розӣ ҳасте? Ай моҳи дига мечасп понум, насиб, иншалло. Ассалому алайкум. Бахшиш, бачаҳо, кадмита смса ҷавоб нагуфтем, нав омадем. Э, оғозмед ба доктор чо карӣ? Дар худи Арабистон дӯстам, ина дар Арабистон, ҷони ширин, бародари қанд, ина чӣ гирифтаистам, ҳиҷома дар худи Макка. Бачаҳои азиз, ҳамин шумо қатъиян маслиҳат кардам. Ҳамин Аряна хоҳара намешиносам, ки ба худо, ба худо, активно дар корҳои хайре, ки нами зиборо мекунем, ё ки намиҷа эфиро ягон мушкилӣ ягон кас мешавад, кор мекунад. Ҳамин хоҳарҷон, ман тара савол дорам дар мобайни ин мардум. Худ дар киҷо қарор дорӣ, ҳоҷон? اکه احکامالدین صورت Хун бураст, сурат мегирам, албатта. Дар киҷо қарор дорӣ, хоҳарҷон? Як пешниҳоди хуб ай. Бобоҷон, як паспорт ёфтагием. Касе ёфтагӣ, бира дар корхонаи ман монаш, дар ҳиҷома, ё ки сурат бигӣ, дар ҳамин рақамҳои 93 93 ҳиҷома партош, ман дар телеграм партом. Бобоҷон, ман қариб 500 та шогирд дорам, ҳиҷомагари пеш пеш ман худам. Ма бача, шумо чо кардед? Ҳозир намекунам. Кароли эфир. Хуб, апай Аряна, саволи мана ҷавоб дид. Дар киҷо қарор дорӣ? Шукр, закази Москва. Москва бошӣ, хоҳарҷон, ман Москва омадам, дар мобайни ҳам қамардам. Ман намедонам, дар ки ҷо кор мекунӣ. Агар розӣ бошӣ, ба хотири Худо, ба хотири активно кор карданат, ки дами инами эфирои ниёзмандо мебиёй, инами сайтома дар ҳами, иншалло, квартират меовам. Шавҳарат қатӣ бошӣ ё ки намедонам, фарзандот бошӣ, меистӣ, телефони мана мегирӣ, ҳами фақат смсҳои мардума ҷавоб метӣ, яъне активно кор мекунӣ, як маоши хубот метем. Розӣ ҳастӣ? Ман кор намекунам. Не, ман кори ҷисмонӣ не, инам телефона ҷавоб метӣ, инами смсҳои мардумам менависӣ, инстаграма доступ метим, чтобы ами смсҳои мардума активно ҷавоб битӣ. Мечаспи, ака бобо. Ман охи дар хонаи худо инҷа связь безеба. Шароитот 100% боша, машааллоҳ. Агар не, чикор кунем? Дар ман як коргари хуб дар кора, ки чикор куна, смсҳоро ҷавоб бития. Ака, ай Қизроқи шумо? Бале, бале, ман ай Қизроқ, ай Деҳқонобод. Мана суратчи бигирам. Акай бобо, ҳиҷом аксия намекунӣ, бирем мардуми ғариб? Бире, иншоалло, бародаро, ҳами бире, бигӯ, айнуи бобоҷон омадистем, бо иншоалло шуморо скидка фикидка мекунан, иншоалло, подаркаҳо дорем. Ассалому алайкум. Алайкум салом, бародарони қандам, чӣ хеле хуб ҳастед, тенҷе? Алло баракатон тия. Ҳама хуб, ҳама тенҷ. Ёфтиша? WhatsApp ядим, суратчи бигирам. Ассалому алайкум. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуб ҳастед, тенҷ? Ман аввал суратчи. Ман бисурат мегирам. Мефирстӣ? Худо мефирстад. Ман телефони ман худаш дар эфир. Хуб. Ака хонатин, шаҳр чӣ мехӯред? Чӣ ҷинс? Бахшиш, успеть накардам. Муҳим нест, мард ай, зан ай, иншоалло. Ака вай бин, бо номари бечора бобай ҳиҷома гирифтан. Бародари азиз, ман қарор дорам, алҳамдулилла, дар худи хонаи Худо, дар Маккаи Мукаррама. Бародар қати омадаем инҷа, бародаро ҳиҷома карда истодам. Ҳамаш одноразовый, ҳамаш тоза, ина салфеткаҳо, влажный салфетка, ина банкҳо ҳиҷома, ина исбес, ина харидам ҳама, иншоалло, инаш тиёр шид, ина бояд тайя, бояд бародари дигар кор мекунем. Алайкум салом, ту дар қавроӣ, дар гиҷо мегардӣ ту? Қаврта мекунам, ҳозир ман тиёр кунам. Кира гуфтаистам, вай худаш уже фаҳмид. Телефона бо намебардоранд, хай. Акай бобоҷон, Худованд ҳама вақт сарбаланд бошӣ, саломат бошӣ. Аллоҳ баракатон тия, раҳмат барои боваритон. Ҳар чӣ мекунем, ба хотири Худо мекунем. Вале хабарт кардам, вале сабр кун. Аллоҳ баракатон тия. Ассалому алайкум. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Баракат ёбе. Бобо, дар ҳаққи мо дуо кун. Шумо низ дар ҳаққи мо дуогӯ бошем ва ҳама дуо чӣ мегӯянд? Ба дуои ҳама ниёз дорем, бародаро. Як бор ҳамон пропушниёи телефонта бибин. Хак. Ҳозир мардума фаҳмида намешавад. Акаҷон, кори хис тамом. Ин тасамон наҷуб. خلاص شد؟ خلاص شد. این هم خطر کار است. برای هم کار مردم میترسن. Хунат хушрӯ бурмад, ака. Агар вақт шид ба рафтана, як борга агар гирем, хуб мешавад, барое ки банкот майда ҳай. Банкҳо майда, полный пура кишта намегирем. Мақсад, ҳозир задем, як се рӯз баъд ҷоҳои нозадагия бигирем, баъд хуб мешавад, иншалло. 2-3 рӯз баъд дигар мумкин аст. Шояд камкамак хун бироя, аммо майкаи тангӣ камкам ҷазир шава. Ну, баъд алиши мекунем, хуб? Чӣ рақам? Иваз мекунем, камкам хун мебирояд дар чи не? Дар Майли? Панелера? Панелера. Мушкил нест. Хеле чун. Акаҷон, шумо. Ман дар телефон гирифтам. Ба ҳазур башкам. Як ду мешад онҷо хок баъза. Ассалому алайкум. Оғозмед беҳтарин сифати мӯи сар дар касе имконият дорад, марҳамат. Саломат бошед, дӯстам. Рӯтун сифеде шумо даҳила гуме. Буги, ҳоҷиҷон, майкатан буро, майкаташ спокойно дроз бар. Ба ҳазур. Даҳила гуме. Гас нест. Не, не, мана чӣ некарда? Як одама занг задам, занг задам, набардошт. Дар Инстаграм ҳастед? Ман не, Ютуб да. Ютуб шумо Ютуби бобоҷон ҳошиям, тари Инстаграм Ютуб аст, бобо Ютуб дорум. Бобоҷон 88 бизан, дута канал дорум, якташ 80, қариб 90 ҳазор подписчик, якташ қариб 230 ҳазор, 340 ҳазор ҳамтара. Ягон кас ҳастам, хел корш бигирем, ранги ҳами Арьяна, мақсад ки активно кор кунад. Ин хоҳар аз барои худо кор карда истода, инами хел активно кор кунам, маоши хубш битем, ҳамаи сайтҳоро бифаҳм. Инам хел, инами 93 93 ватсапи мана, инами хоҳар навишта истода. Хуб, ҳоҷиҷон, мерем, навбати шумо. Буги, байта дур как телефон то. Бисмилла, сар мекунем. Расслаб, хоб киён бош. Камера пасар мекунӣ, кондиционера? Кайфа? Конечно. Сухан. Кишти бош. Ман хона кор. Шунака? کار کردم تو خیلی خوب بودم آزمون کردم تو 3 рӯз баъд бо гирем, хуб мешавад. میدونی فریدم این بی‌حد مهم است. این هدامه بسیار مهم است. شبی معراج پیامبر صلی الله علیه و سلم وقتی که بعد آسمان ها رفتن، خوب حضرت ابراهیم و طرف پیامبر صلی الله علیه و سلم اومد بود که حجامه بودن. نه، ما بسیار ترس داشتم. یعنی چیه؟ از اینجا ما شد دستان اکر سبک بودم. ҳеҷ қӣ надорад. Просто бачаҳое ки ҷазир мекунанд пуштои мардума хуни, яъне ки ҳамин ҳаст мушак, чӣ мегӯем, мушак, мушак, мушаки гӯшт, баъд байни вай мешавад холӣ, баъд мешавад пӯст. Ана агар ки касалои ҳамин дила бисёр шавад ё ки пеш аз ягон антибиотика укол кардан дар даст аввал проба мекунанд, ку агар аллергия натия, баъд укол мекунанд одам. Тари дидагӣ ҳасти, нести, намедонам. Яъне ки под кожа, яъне таҳти пӯст аввал укола сар метиҳанд, ё ки баъзе одамо дилкасара дар гирди нофшу укол мекунанд, таи ҳамун пӯста ҳуй мекунанд. Яъне ҳамун лезва бояд ҳамқа зада шавад, яъне ҳам пӯста бура ки хуни ғайш дар таи пӯстай, тамом. А и муллоҳои бигем ёдгирои мо мегиранд, лезвара чиқир мезананд, ҳам пӯста мебаранд, ҳам венара, хуни ғажда ба дарни вена аралаш, ана хуни ту зур бурмад мегӯянд. Не, и хатост. Бояд и аввал бихунам. Ман намегӯм ки мо метонистем, морам азоб кашидем, ёд гирифтем, аммо ин хел мо осонӣ чиз хубтар тез ёд гирифтем, ки мо худм духтар будем. Ман фелшерам, зудтар ёд гирифтам, бораи ҳис мекунӣ. Аммо мутаассифона баъзе бачаҳо чӣ мекунанд, наметунам бачаҳоро ба ҷазир манам. Як хелеш меояд, 5 сол пеш ҳиҷома карда, як пуштиам хеле раху рахт мондаги, як чикори ҳиҷома кардам. Ох, ҳиҷома чунин нест. Чун панҷ-шаш банка пуштам гирифтем дар як ҷо. Дубора мумкин нест гирифтан? Агар ки бироя, мумкин аст. Баъзе ҷош ҳаст, аммо баъзе ҷош нест. خون برای از جان من Баъзеш ҳамқа бисёре ки хун пур мешавад, хун пур мешавад, баъд банкаро хол мени, аз сар мезанӣ. Салам, салам, дӯстон. Занҳоро занҳо ҳиҷом мекунанд, мардҳоро мардҳо. Ҳамун ҷои ҳиҷомаи мо бире, барои занҳорам ҳаст, барои мардҳорам ҳаст. Ба он хотир чӣ кор кардан дар кор? Барои занҳо занҳо, барои мардҳо мард. Ҳақ надорад ки зани номаҳрама бигирад ва зан ҳам марди номаҳрама, яъне мумкин нест. Дастон تعقیب کنم. Аммо то ҷое медонам, ки баъзе мардакҳо мегиранд, баъзе занакҳоро мегиранд, Алло бубахшам. تعقیب کنم. Чӣ хеле хта удобно, ам хелист, чӣ хеле хта удобно, ки баъди мондани банка дига наҷиб биштоби ҷо партом мерулара иҷа. Нормально. Эва кун сар пуста ай чи ҷидо мекунад, ай мушак. Пушта сар зур мея, аввал миксер. Алҳамдулилла, ба ҳамаш. آرزون چرا شد؟ جمع کرده بودم. خیلی در حیات نکردم. این یکم بار کرده سر. یکم بار از آها، آن تو. ترسیدم دیگه. چیه؟ 30 دفعه رفتم در مدینه، میخواستم جمع کنم، ترسیدم نکردم. من گفتم یک میشی میترسیم. Хуб, куич. Алҳамдулиллаҳ. Эй, тавба, дам гирезонда, қолабш гирам. Иншаллоҳ. Хуб. Носир пул метим, мекунем ҳиҷоб. Хуб. Аллоҳ баракатон тияб. Яъне ки ҳурмат мекунӣ, вақти қимати худтонро ҷудо мекунӣ, суҳбат мекунӣ. Бачаҳо, рӯзи деюм или плюс сеюм парвоз ай шаҳри Москва. Чор одам дар кора. Агар кадмет ҳаҷ омаданӣ боша, ман худам ҷамъ фаре биё, иншаллоҳ. Чор одам дар кора. Ай Тоҷикистонам, яъне ки ай Самарқандам парвоз дорем. Кадме ай Тоҷикистон роҳи карани ай. 1200 доллар, 1400 доллар. Ча байни хчу чахчах карасад. Аллоҳ баракатон диҳад. Мӯи сар ай 70 000 то 140 000, бародаро. Алҳамдулиллаҳ. Ай Тоҷикистон, ай Тоҷикистон 1200 доллар, хурду хӯрок шуқатӣ. Ҳамаш яхе набуда косо ака. Ай Тоҷикистон 200 доллар арзоне. Ҳозир рӯзи панҷум парвоз дорем, бо 15-ам парвоз дорем. Ҳамаш дар ҳамун рӯзи ай Тоҷикистон. Бозӣ метавонад. Дар ҳамун рақамҳои 1673 замзам умраку дар ҳамаи занг занед. 15 рӯзае, бародаро, ну, 14 рӯза иҷа мемонӣ, як рӯз дар раҳ меравам мея. Фаҳмида суде? Арян, ҳами рақамҳои замзам умрара бидуни ҳамая навис, хоҳар: 915 442 16 73. Насвай, эй, насвай нест здесь. Мы насвай не курим. Салом алейкум, я паспорт ёфтагием. Паспорт ёфтагиам, бачаҳо, инамҷа навиштаи суда. از اون آب می‌دم. Бисмиллаҳ. یه باید کنم یه تا بگیریم. آه. یه تا بگیریم. آه. Ҳамин чи ҳастам я? یه تا بکنم دیده شدم. Оя корош нито шуда, на бас шуда. Ҳамаш шафлуқсол боз. Обратно барқор. Аки бизнеса не. На расват. Тамом. احساسی ما زودتر از فهمیدیم. تو چیز نکردی کو فهمی؟ ها. من گفتم بودم چیز. داد بزنم دیگه تو بر. Чӣ дод мезанӣ? Чӣ? دیگه نمیده درد میکنه کم. آه، تمام شد. Иҷа нерв Агар ҳамин хун пур шуд коса, дубора каш кунед чӣ мешавад? Мешавад. Пур шуд, банкара мегирӣ, холӣ мекунӣ, бо айсар мезаниш. Банкара холӣ мекунӣ, бо айсар мезаниш. Расла, тамом. Хунтон мисли абр. Чикор мекунӣ, кефари? Ба ҷой ба ҷой рафта, ки дар камера набиём. Бовар мекунӣ, ака, мошаллоҳ, ҳеҷ доғш нест. Фақат ҳеҷ намемонад, халос. Хуб. Ҳо, ҳо, тамом. Сурат мекунам. Ғусл мекунӣ, намекунӣ? Не, но таҳорат дастро ку барои намоз. Таҳорати дастро намозамо нахондем. Акай бобоҷон, дар ҳаҷамам ҳиҷома кардаисти. Ай Россия чанд сумай пешуд биём, ман раҳа намедонам, ба чӣ мешавад сумша бугӯ. Охи точно мехонӣ, ёрдам хорем ҳиҷома, бобо, дар ватсап ҷавоб бутен. Бародаро азиз, нигаҳ кунед, ҳаҷи умра рӯзи дуюмина, 2 рӯз баъд ё 3 рӯз баъд мешавад. Ай Москва 1200 доллар хӯрокаш қатъи, 1400 доллар бехӯрок, чор нафар дига дар кор аст, иншааллоҳ. Баъдан ай Тоҷикистонам ҳамчунин рӯзи панҷум парвозай, 1200 доллар ба хӯроку ба ҳама аралаш, 1000 доллар бехӯроку беҳечӣ. Хуб, бо чӣ то бугум, иншаллоҳ. Инами рақамҳои 93 93 хоҳар нависта истода, дар ватсап нависе, ҳаҷи умра ё ки ҳиҷома ё ки мӯи сар, ҳамаша ман худам ҳаракат мекунам ҷавоб дим. Ватсапш дар дасти худам, телефонш дар дасти додарам дар Москва ҳай. Бале, омадам, дар ҳамҷарам ҳиҷома карда. Бояд беқарор қарор наистем, ҳам вақт ҷулидан дар кор, дӯстон, правильно? Душ бигирам мушкил нест? Не, душ мумкин нест. Пага бегонӣ душ мекунӣ. Пушта тамоман дигар собун хеле намезанӣ. Хуб, пага бегонӣ, чтоб ягон ғаки, ягон чиз нағалтада. Ҳиҷома чанд сумай? Дар метрои Люблино ҳиҷома мере, вақте ки ҳиҷомаи ман мере, фитобочкату мекунад. Ай фитобочка медрои душ мекунӣ, ай душ меброи, ба даст массаж, ба аппарат массаж, банко, ҳамаш ай худмон 2500 рубл. Худо нигаҳбон, саломат бошед, бародаро. Закрепить, ина закрепить кардам, ина закрепить кардам. Бисмилла, амира ёфтемш. Алҳамдулиллаҳ, арзун намешавад ин. Дигар ҳиҷомаҳоро занг бизанед, бародаро, ҳамин хизматрасоӣ накунанд. Агар ки бигӯянд ай арзуна, иншоалло, бо биё арзунтон мекунем. Бо чӣ кор кунем ина? Салому алейкум. Салому алейкум. Граждани муҳим нест, граждани Тоҷикистони, Россияи муҳим нест, граждани ҷои Ӯзбекистон, ҳама я нархай. Ҷои хов бале, вақте ки ай Тоҷикистон да 1200 доллар, яъне ай Самарқанд парвоз мекунӣ, 1200 доллар визатон, раҳпули туда, обратно, ҳамаш. Ай Москварам ҳамчунин, бародаро, 1200 доллар, яъне ки визатон, раҳпулитон, ҳама ҷои ховтон, гашти гулаи Макка, Мадина, ҳамаш 1200 доллар. Агар ки 200 доллар дига зиёдтӣ кунӣ, барои питани ту ду вақт хӯрок медроя, чӣ мешава, тамом, ҳами қарай. Ака, пешакӣ очират? Не, не, живой очират раве ба ҳазур, бародаро. Ҳами касе пеш омад, хуш омад. Чӣ ҷон? Мукайф хомӯш кунед. Хонатон хуш. Не, мукайф, мукайф мега. Чӣ мега? Мукайф хомӯш кун. Ман кишта будам. Ман рӯшан кардам. Вова гирнуш кардам. Кайф шанҷ аст. Хона хуш омадаст. Сурат гирмад. Ютуб менависӣ? Ютуб? Не. Бобоҷон. Шумо русӣ надоред, ё? Бобо. Ҷон 88. Искать. Бобоҷон саркасо. Ҳамхе я занак занг зада буд, ҳамхе гуфта буд. Бобоҷон сак чи? Саксан сакиз гуфт. И худо, и чӣ мешава? И чӣ мешава? Баъд мефаҳмем 88 мешава. Эй Аллоҳ, ассалому алайкум. Ҳиҷат дар куҷост мегуфтӣ адрес? Ҳиҷомаи мо дар Москва, дар метрои Люблино. Ман худам ҳозираша дар Маккаи Мукаррама. Ҳамин ҳиҷомарам дар ин Макка кардаистем, иншаалло. Ина эфир даем ози. Сейчас подписаться. Чӣ подписаться мекунӣ шумо канали мана? Зинда бошӣ. Созгоҳи ватан. Боши, боши, бародаро. Хушрӯ бумад, беҳади хушрӯ бумад. Ҳа? 10 банка. Дигар кор намеяд. Майда. Ягон пакет дига нест? Чизе нест. Мебурам, мебурам, кор мебурам. Ним нашидан даже. Инҷа? Ҷӯй инҷа. Худи ма дидем сина. Ҳамин тириш гузарон додаишам, хеле чӣ хароб. Се рӯза ком буд. Камак хароб шуд, тамом, бо обратно шо мехӯрам. Яъне ки мехӯра, дурустараш бепорядка мехӯра. Чикор мекунам? Наҷум, лаҳза бесида. Хуб, дӯстон, боше, Аллоҳ баракатон тия. Ина қариб як соат ҳамроҳи мо, моро ҳамроҳӣ карде. Бачаҳо, хизмат даем, иншоаллоҳ. Кадмет ҳаҷи умра омадание, дар инами ватсап нависе, иншоаллоҳ суҳбат мекунем. Ҳаҷи умра, ҳаҷи, яъне ки аз Тоҷикистон, аз Москва ба дили пораке. Бобоҷон, гуфтаистам ку, дуо кун барои бешавҳаро. Худованд ҳар ки боша, зиндагиш обод боша. Аллоҳ куна, ки ҳеҷ гоҳ ҷудогия набинад. Модаро, тоқат кунед. Дар зиндагӣ пастию баландӣ бисёр мешавад. Хоҳиш мекунам, тоқат кунед. Бисёр занҳое мешиносам, ки зиндагӣ обод доранд, аммо орзуи ҷудогӣ доранд. Аммо баъзе беваҳое, яъне ки дирасташ бахшиш, агар хоҳаро сахт нарасад, яъне бешавҳароро мебинам, дар орзуи зиндагӣ ҳастанд. Хонаи акаву додар як рӯз раҳ метиҳад, 2 рӯз раҳат метиҳад, 3 рӯз гапи хуб мега, як ҷо, як ҷо тра зарба мезананд. Ба ҳамон хотир эҳтиёт бошед. Валлоҳи қасам, шӯхӣ надорам, сахт аст, медонам. Баъзе зани дуюм меше, сеюм меше, ба ҳар ҳисор сабур кунед. Ҳадмет шавҳар дорӣ, ба қадри зиндагиту бирасӣ. Ба худо, ман бисёр хоҳарро дидам. Фақат сабур бошед, хоҳиш мекунам, тоқат кунед, хоҳарои азиз. Баъд бародарое ки ҳасте, ба хотири худо, мегирӣ хоҳарора, истифода мебарӣ, мепартоӣ, эҳтиёт бошӣ. Ин ваъдаи Аллоҳ аст, ки кардӣ, мекунад. Ин ваъдаи ман нест, Айдомулло Ҳоҷи Мирзо нест. Аллоҳ ваъдаш ҳақ аст ку. Эҳтиёт боше. Яъне ки зан агар ки ғарибу дуздӣ накуна, зино накуна, дар ҳолати дар никоҳи ту будан қанчиқӣ накуна, грубо шава, бахшиш хоҳаро, бояд дигар гуноҳҳои динагиша тоқат кунӣ. Ҳаҷи умра Далер клуб 1200 доллар ва 1400 доллар. Худованд ҳидоят мекунад. Ҳамун сари калам соз буд. Чӣ ба ин муҳдорӣ соз нест? Ҳамин ба рубл чанд сум мешавад? Ба рубл 100 000, 110 000, ҳар хела. Доллар ҳози 80 000, ай 80 000-уш 1000 доллар мешавад. Значит, 100 000, 105 000, ҳар хела. Идораи акди никоҳ шуд ку. Худованд ҳамаи моро ҳидоят кунад. Худованд ҳамаи моро ҳидоят кунад. Салом, ака. Чӣ ба шайтон мегӯянд? Алик, алик, касе шайтон мега, яъне ки ҳар як дуо ду сар дора. Удалить чӯ накунед, ки агар ки ман шайтона бошам, значит, обратно ба худаш меравам. Аслан инсона шайтона мегӯянд, шайтон сифат мена, яъне ки амалҳои шайтонӣ мегӯянд, мекунад. Ҳар дуое ки яке мана мегӯянд, ҳар як чизе ки ба ман мегуфтаистанд, агар ки ман ҳамаи набошам, вай ба худаш бармегардад. Ман ҳама вақт мегӯям, ки Аллоҳ хор куна, лаънат куна дизда, Ҳаромхӯра, мошенника, шайтонсифата. Ва ҳамин чи, агар ки ман бошам, ҳамин чизо дар сарам, агар ки не, яъне чӣ мегӯянд, обратно ба ҳамун сари худшо мерава. Баъд таҳматиша. Хуб, иншоалло, дар ҳаққи ҳама дуогӯ ҳастем, шумо низ дуогӯ бошед. Бародаро, бояд ман хомӯш кунам. Бачаҳо қатием як чанд рӯзи суҳбат накарда будем. Як эфири хурдакаке кардем, тӯли як соат ҳамроҳ будем. Аллоҳ баракатон тия. Кадми ҳаҷ меоя, ҳаҷи умра, метавонӣ ба ҳамин 93 93 бинависӣ. Ҳозир дар Ватсап дирсар ман ҷавобту метим, иншоалло. Касе оғузмед меге, оғузмедам хай, метавонем ҷавобту битим. Бо чӣ аст, мо ба қадри имкон ҳаракат мекунем, фоидам расид, залал нарасонем. Хуб, Худованд хита ҳидоят куна. Хита дузди асосӣ дар байни хити блогеро СССР удалить нака. Ариана мунуш, оли шумо дузда надиде, оли шумо мошеннику ҳаромхӯра надиде. Чизое ки хучуна муло мегиранд, дори экрана шайх мегирану хучуна сафед мегирану ватандӯст, ва ёра бисёрша ман медонам. Гапи зиёдтӣ намезанем. Ман агар ки сад ки қасам бихӯрам, дар хонаи худом, ин мусулмоно бовар намегӯм, ки дар хонаи худоем. Аллоҳ лаънат кунад ҳар нафаре ки дузд аст, ҳаромхӯр аст, бадкун аст, бадкор аст ва таҳматиша. Чӣ ман бигӯм, чӣ ман бигӯм, чӣ мегӯянд, чӣ ман бошам ва ё чӣ ҳамун таҳматчӣ бошам, албатта дар сарам набошам, дар сари ҳамун одами таҳматчӣ меравад. Ин дуо, яъне ороми, спокойние ки одама мағзи устухонашда мегзара, меравад. Худованд нигаҳбон ту. Ҳаҷи умра рӯзи панҷум, дуюм ё ки сеюм парвоза, иншоалло. Занг бизанед, дар хизмат. Ариана, Аллоҳ баракате тия, Парвардигор дар касбу корот, Парвардигорта фарзандота солеҳ ва солиҳа, Ҷаннатулфирдавса, хоҳари азиз, насибтон гардона. Хизмат мекунӣ, иншоаллоҳ. Москва омадем, хоҳарҷон, ҳамин хонаи худо як подаркат мебарам ба хотири хизматот, фақат ба хотири худо. Ман шуморо намедонам, ки ҳастед, ҳастам, нестем, меоям корхона, мери, мегиреш, мери, иншоалло. Бугӯ: «Бобоҷон мана як подарка ай ҳаҷ ваъда дода буд». Тамом. Дар шаҳри Самаре ҳаҷи умра, ҳаҷи умра, бародари азиз, чӣ аст? 1200 доллар, 1400 ай Москва, ай Домодедово парвоз. Кадоме маъқул боша гапом. Ма ай шаҳри Душанбе, маҳаллаи ҳаштодум, касби фарматсевтӣ, дар айни ҳол дар аптека кор мекунам. Мехоҳам як бевазана дар таги канатам гирам, аз хотири Аллоҳ. Аллоҳ баракат я, Илҳом Холмаҳмадов. Ман намегӯм, хоҳарои бешавҳар ё ки бевоҳора гуфти, худ бевазан гуфти, чӣ гуфти, бигир. Аммо агар зан дошта бошӣ, зану зиндагӣ табиқа беҳтарин мешавад. Агар надошта бошӣ, бира, иншоаллоҳ, хоҳаро қаҳршо накуна, як аввал як бокира мекунад ё ки як духтари хонара бигир, барои ту беҳтару хубтар аст. Агар ки дар ҳақиқатан мехоҳӣ, ки хоҳаро барои ягонташ барои бад нарав, бихоҳӣ бигириш, гирифтиш, ба сахтию пастию баландиш тоқат кун, барое ки сахттару қиинтар аст. Касе зан доре, дурусттараш ки тавсия метиҳем, ки дига нагирӣ. Зани дим, сем, яъне ки барое ки не, мана дуруст бифаҳмӣ, ма яъне гап дар шатар нест, қориҷон. Просто мутаассифона бисёри бачаҳои мо барои нафс мегиранд. Ҳо, мегӯянд, аз барои Худо, ҳамин як ҳафта, 2 ҳафта, як моҳ, 2 моҳ зиндагӣ мекунанд, баъд камакак ягон қарздор мешавад, ё ки як зиндагӣ зуруш меояд, зани якум меҷиқа, ё ки мушкилои дутарафа меҷиқанд. Баъд мебинӣ, хоҳара ба шиками дамаш. Бисёр ҳастанда, меоянд дар Москва, бисёр дидагиём. Дар Москва меоянд, духтари бечораро мегиранд. Духтар патент дорад, ҷои кор дорад. Хуча ана зани ман ба номусам, бояд номуси ман кор накунад. Ай кор мемонанаш, патентша платить намекунад, дар хона мешунанаш. Баъд занаш дарак меояд, ё ки баъд мезанад, духтара талоқ мекунад ба шиками дам, ё ки патенти духтар месӯза, ё ки ҳаёти ҳам духтар ҷазирабод мешавад. Як бор духтар соҳиби як гудак, ду гудак ба дари хона акаву додарш омадагӣ, баъд Бо ҳамун дубора ғами ҳамун хоҳара ҷидо мекунанд, яъне зиёдтар мекунанд, тоқат намекунанд. 99,9% ҳамин бачаҳои Москваро дар назар дорам, яъне ки бо ҳастанд, бо дар байни ин хоҳаро бо таърифту накунам, танқиду дурусттараш, бо хоҳарое ҳастанд, ки бачаҳои ёша истифода мебаранд. Бачаҳои толиам, ки зан нагирифтагиянд, зан нагирифтагиянд, чӣ кор мекунанд? Меян, ӯ бачаҳоро мегиранд, агар хела истифода мебаранд бачаҳоро, сумошона мехӯранд, силашона мегиранд. Ӯ баъд бо гап хабар мекунанд. Ман ҳастам, видеош дар телефони ман ҳаст. Меянд ба корхона, ба ҷанг ҷанҷолу баъд дига судкашак, ана блогерор, ана партои сум нагирифта дар вақтш метиҳанд шу. Ба ҳамон хотир ман ҳар чизе ки дидам, ҳамон ман аз практика кори худам гуфта истодам. Инҷо бачаҳо ханда истодиям, мардум. Чизе ки дидам, аз бораи худо дида гуфта истодам, ки ҳастам хеле дар ҳақиқатан хоҳарҳоро ба шикам як ду кӯдак шавҳари якум шаб боз як таги аиш мешавад, мепартояш, як баҳона кофта ҷанг карда, айвай ҷидо мешавад. А мега ки чи ай, аллоҳ ҳавла вала қуввата нашид, ягон гуноҳша мекова. Ҳамин гуноҳи зан ду чиз аст. Худованд нишонад, ки ягон хоҳара мақсаду ё ки ҳамун қанчиқӣ бояд кунад, ё ки дуздӣ кунад. Ду чизи нобахшиданӣ аст. Остальный ш бояд шим шунӣ. Аллоҳ ҳидоят мекунад. Ака, занам рафт ба хотири Худо, барои ҳамин мехоҳам бева зан гирам, ба хотири хонаи обод дошта бошам. Машаалло, ну, Худованд сабрат я, Илҳом бародари азиз, оилаат рафта боша. Агар гудакдор бошӣ, ман ки ҳечи гуфта нестам, аммо Душанбе да бошӣ, ина бо как раз духтар фарматсеф будаи, пури хоҳарои тоилам шавҳар накардагиен, гарчанди синни солшоам ҳастанд калон майда. Барои як зани духтар бигӣ, бокира бигӣ, Таҷикистон ба пеш. Ин хоҳарое ки шавҳар кардаян, бурмадино, ки шавҳарҳошон мурдаяну ба ҳар гуна хафа нашаванд. Ин чизе аст, ки ман ба шуморо мегӯям. Аммо ки яъне зани бигем нодухта ё ки ҳаётдидагӣ дидӣ, гирифтӣ, тоғат кун, ба сахтию пастию баландиш тоғат мекунӣ. Охи, акай Бобоҷон, ай куҷо медонад дар бораи Коля ягон гап менависам, ки Колия тоҷик, Калия тоҷик бародари мо, Колия тоҷик бародари беҳтарин буд, алҳамдулиллоҳ, ҳаст. Ягон зот на мирдаша дидай, на зиндаша дидай. Касе ӯ блогеро дар ин тубу қавр боло гуфта истодиянд, истлухе омада истодай. Ман калон гапзания дӯст намедорам. Алҳамдулиллоҳ, почти ҳама ҷо связь дорам. Ягон кас мирдаша дидагӣ нест, зиндагиша. Се версия: ё ки гирехта ай ҷанг ба ҷо шидагӣ аст, мешавад, хеле ай тарс ба ҷо мешаванд, ё ки задагӣ киштагишан, оли дар ҳамун полия хов аст, ё ки плен ғалтидагия, яъне ки чӣ мега, меқапанд шуку. Ба ҳамон хотир ягон зот дидагиш нест, ягон зот. Э мардум, ман қатъи амакиш дар прямой да связь ам, вай ду зан дорад, қатъи занош дар суҳбатам, яъне ҳамчун дӯстона. Ин гапҳо дурӯғ аст, ин гапҳо туҳмат аст. Ягон кас мурдаи вая ба чишм шидагӣ нест. Без извест пропавший ҳаст, яъне ки бедарак шидагӣ ҳастай, аммо чӣ мегӯянд, ягон кас мурдаи. Худованд соқ саломат боша, ба тори шаш фарзандша биёяд. Фарзандои вая на ман сер карда метунем, ягон сум шӯроӣ мекунем, на инҷа бидагиёи шумо. Ягон кас касе мега, шояд ягон момент Аллоҳ кунад зиндаву соқ саломат боша, ба пеш фарзандоша биёяд. Аллоҳ ягон мусалмон, ягон дарди тоҷика набинем. Саломат боше. Бахшиш, гапи бисёр харабор. Каста саломта алейк нагуфтем, алейк салом. Кадмета саволта ҷавоб нагуфтем, ба хотири Худо бубахшӣ. Аллоҳ ҳамавақт хоҳарои моро ба шавҳарошон нигаҳ бидорад, якман диюман. Агар ки кадме зиндагӣ дора, Парвардигор зиндагишо обод нигаҳ бидорад. Ҳамавақт эҳтиёт бошем. Хуб, Абдураҳмон М, Абдураҳмон М, Аллоҳ ҳидоятат кунад. Алҳамдулиллаҳ. Ин инҳоро мегӯянд, ки хейтерое ки месӯзанд, месӯзанд хонаи Худо. Биё, гуноҳ нагирем, барое ки ҳар як гуноҳш 100 000 навишта мешавад, як савобаш 100 000. Ба ҳам хотир савоб ҳаракат кунем. Парвардигор мега: «Бобоҷон, ту бира эфирамон». Майлиш, майлиш. Шумо навису, навис кунем. Алло баракатон тия. Акай бобоҷон, чӣ хел банкҳо та уҷа бурдӣ? Ҳамин ҷара мефурӯшанд банкҳо. Банкҳо мефурӯшанд. Салом, як чиз пурсам. Мумкин? Бале, гӯш мекунам. Ассалому алайкум. Алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Салом, як чиз пурсам мумкин? Бале, гӯш дорам, ака. Ассалому алайкум, родной. Алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи таала ва баракатуҳ. Ҳоҷиҷон, хезе пушине ба ҳазар. Хеле ки ҷогаи худат бигзар. Хеле бозода пӯш. Гапа надорам, канта бизан. Алай ҷум. Хеле нарм. Аллоҳ ҳамаи моро ҳидоят кунад. Парвардигор, ҳамаи банда гунаҳкор. Ин ҳамиҷа ки бига, ки ман гуноҳ накардам, дар тӯли 30 сол дори, 40 сол дори, 20 сол дори, ин ҳамиҷа ягон кас бига, ман гуноҳ накардам, пеши Парвардигор бинависа. Дуздӣ, дурӯғгӯӣ, зино муҳим нест, бенамозӣ, ки гуноҳ накарда, ҳамиҷа як кас бинависа. Ин ҳами як кас бинависа, ки ман гуноҳ накардам, валлоҳи қасам, ҳамиҷа 500 доллар дар номаш. Бига, ки ҳамиҷа бинависа. Дар ҳаққи мо, дар ҳаққи ҳама дуогӯ ҳастам, иншоалло. Шумо низ даҳ модо. Худо гунаҳгор. Ман пур ай гуноҳам, Худованд бубахшам, ҳамамо пур ай гуноҳем. Салому алайкум, ҳоҷӣ, рост мегӯӣ. Ҳамамо пур аз гуноҳем, бародару азиз. Як кас дуздӣ карда, як кас дурӯғгӯӣ карда, як кас зино карда, худо, як кас як каса душном карда, як каса, хеле ҳаёт аст ин. Падари мо, бобои одам гуноҳ кард. Падари мо, бобои одам гуноҳ кард. Мефаҳмед? Падари мо, бобои одам гуноҳ кард. Ҳолате ки дар биҳишт буд, Парвардигор гуфт, ҳамун дарахта нарасе, не? Хуб, бародар, пагоҳ дар пеши хонаи Худо дар ҳаққи мо ва дар ҳаққи гузаштагон, дар ҳаққи ҳама мусалмонон, валлоҳи, ҳар омадагӣ дуо мекунам. Ҳазрат, чӣ ба мегӯянд, дузди чира дуздидӣ? Аллоҳ лаънат кунад дузда ва таҳматша. Ҳамин дузд бошам, Аллоҳ лаънатам кунад. Шумо маззатон ҳаст нест? Ман дар хонаи Худо мегӯм, Аллоҳ лаънат кунад дузда ва таҳматчиёша. Чӣ ман бошам, чӣ ё. Аллоҳ ҳамаи моро ҳидоят кунад. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. Худо мегӯм, мӯи сарат биреза. Ай, Худо ҳидоят кунад. Барои чӣ? Ба ҳоли зори мӯи сар. Бобоҷон, ҷавоб те, паспорт российский кор ёфта метавонӣ? Пурай кор, пурай, вақте ки ҳуҷҷат дошта бошӣ, иншоалло, Москва биём, вале се чор кас ҳамҷа кор гуфта. Кор ҳаст, алҳамдулилла, барои одам. Мӯи сар ҷингила шидааст, ҳазрат. Не, мӯи сар ҷингила нест, шона кардагӣ нест, ҳамин хестем, омадем. Сози тинҷӣ. Ё дузд нестанд, мошенники. Аллоҳ лаънат кунад мошенника, Аллоҳ лаънат кунад ҳаромхӯра. Ина ман гуфтаистам, ҳамин чизое ки шумо гуфтаистед, агар дар сари ман боша, Аллоҳ лаънатам кунад. Агар ки набоша, ҳамин таҳмат дар сари худтон. Ба ҳамон хотир бибине, ай ин қадар одами хуб меёбе, ки мегӯм, ки ҳамин чизе гуфтаистоде, Аллоҳ ҳамин чизе ки меге, агар камай дар ман боша, Аллоҳ лаънатам кунад дар хонаи Худоам. Агар ки не, туҳматчиша. Мефаҳме, чӣ гуфтаистодам? Мӯи сар 70 000 то 140 000 мешавад, бародар, вобаста ба кали сартонам. Ака, мегӯм, худат гуноҳ надорӣ, куҷа рафтем? Ин модарат таваллуд шидагӣ. Дар ҳаққи бачаҳои Россия дуо кун, ки ҳамин мушкилиҳо бартараф шаванд. Омин. Хона гапҳои безеба, ака, худат нерви. Э, нерви чӣ намекунам, ҳазрат. Инстаграм комментария бисёр навистагиям. Нигаҳ кунед, бародаро, ӯ шахсое ки ин вақт меёванд, як каса бад мегӯянд, дар ҳолати қатъи одам нашиштиянд, чой нахӯрдиянд, намедонанд ки аст ва ё ҷавобшо худшо метиҳанд. Рӯзи қиёмат даҳан ки муҳр зада шид, ин чилико, ин дасто, ин чашмо ҳамаш ҷавоб мега. Ташвиш нашавед. Касе бад мебина, вай ҳақ шай, касе нек мебина, вайам ҳақ шай. Ягон каса ман гуфта намешавад, мана дӯст будор. Ягон каса якҷа гуфта намешавад, ки мана бад бибин. Фақат чи як гапи хуб аст: ҳасби аллоҳ ва неъмал вакил, ҳасбуна аллоҳ ва неъмал вакил. Ассалому алайкум, бобошия, дуо кун, бо равам як бори дигар падару модарам. Иншалло, иншалло, я готов, я готов. Ака бобоҷон, ман хоб дидам дар кӯҳи Уҳуд, дар ҳаққи падару модари дуо. Иншалло, ҳазратҷон, ман шонди ҳозир як ҳазрат як нишонаш наметим, дуо мекунад дар ҳаққи ҳама, баъд мерем, иншалло. Барои реклама, бародаро, ман ки нестам, реклама чӣ хел мекунам, бародаро азиз? Ҳозир истед, иншалло, дар рӯи экран бор бизанед. Ина рақамо дар ин поён 93 93 навистагиан, дар Ватсап нависе, ҷавобту мегӯм, иншалло. И равғана партон рава. باشه. Истадам иҷа. اوقات خورده میایم دیگه. Чӣ кор мекунӣ? اوقات میخوریم میایم دیگه. نه. Чӣ ми чӣ кор мекунем? Мерем бо. جان، اوقات خوردن شکم شما رو سیر کنیم. Не, и равғана чӣ кор кунем дига ман? پرته. Ба ҳам хотир пурсидам. اینجا بس دو جا پرتو یوسف چی در کن. Тоза о. تازه است، چی بده؟ خیلی بود. Шунди ёҷи. ازش نیست کرد. Эй мардум дига. Хуб, ассалом, бобоҷон. Ҳоҷи, мутаассифона, успех накардам, бахши зиёд. Бобоҷон, бародар ҳозир дар Макка, Мадина? Ман дар шаҳри Маккаам, дӯстон, дар шаҳри Макка, дар Маккаи Мукаррама эс омадӣ. Бас, ман ҳеҷ гоҳ ҳаромхӯрӣ накардам, ҳаром хонам набурдам, ҳаром падар ман надодам, ҳаром фарзандо ман надодам. Аллоҳ лаънат кина ҳаромхӯро, ҳаромтия ва тамачиям. Бародари азиз, ин беҳтарин аст. Ҳиҷома, ин номри ҳиҷомам аст, телефонш дар додармай, ватсапш дар худам. Ҳазрат, дуо боша, иншаалло. Ҳозир, бачаҳо, як лаҳза. Дар ҳаққи бачаҳои Россия дуо кун, як бор даст барои дуо кун, як минут бас дуо кун, иншаалло. Ҳозир, як лаҳза, як лаҳза, бачаҳо, сабр кунед, ҳеҷ ҷо наре, як замон, илтимос, сабр кунед, ҳеҷ ҷо наре, ҳамҷа истед. Саломат бошӣ, Матлуба. Бо кадом масҷида дуздии суморо? Ман дар хонаи худам, Аллоҳ ҳидоятон кунад. Бобои Шӯрат, алайкум салом, дӯстам, чӣ хел шумо? Нағз, тинҷ, Аллоҳ баракат тия. Шӯҳрати Тиллоӣ, як додар дорам, Шӯҳрати Тиллоӣ. کلید کجا گذاشته؟ Калид инам ҷо да дида будам. Дусаду чанд буд калид, дар мусор напарта бошем. نه نه نیست دیگه. Дар ами ҷо ман дида будамш. Ман аниқ дидамаш. او پایین افتید. Як ҳамти нишон наметем, як дуо бути мардум инҷа, мардум. لا إله إلا گوش کنی. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم احفظنا، اللهم احفظنا من كل ذي شر وشره برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم على بركته. Омин. Дар ҳаққи ҳазрати калон, алҳамдулилло, ҳиҷома кардем. Ҳаминҷа чикор кард? Дуо дод. Аллоҳ дарди ғамто набинем, эй мардуми тоҷик. Аллоҳ ҳамата нигаҳбон бошад. Омин, омин. Парвардигор, дарди ғамто набинам. Чӣ дӯст ме, чӣ душман ме, душманам ку мо надорем. Душмани мо фақат, душмани мусалмон ин яҳуд аст, халос. Ягонта шумо душман несте. Баъзе хейтер мегӯянд, яъне ки шахсое ки фикр нокара гав мезане. Шуморо Парвардигор нигаҳбон боша, Аллоҳ ҳидоят мекунад. Худованд, дарди ғамто набинам, эй мардуми тоҷик. Ҳасби Аллоҳ ва неъмал вакил. Ин гапи мана Шӯҳрат хубтар мефаҳмад. Сарбуланд бошед, ба хотири Аллоҳ ҳамата дӯст медорам. Хейтертам дӯст медорам, нохейтертам дӯст медорам. Дар хонаи худом, Парвардигор ай қарзи кавла кандату кунаву ба ин ҷои муқаддас омадани ҳар як кадимишон насиб кунад. Парвардигор, зинда боше, мардуми мусалмон. Парвардигор, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. پروردگار، زنده باشه. Аллоҳ беморотона шифои комил бития, ай қарз қавла канда куна. Ҳама вақт сарҷамъ боше. Ба и бадбинӣ, баднависӣ як на ту пеш мерай, на ман. Ба ҳам хотир ӯ гапи ту агар ки рост боша, агар ҳамон чизое ки дар ҳаққи ман мебинӣ, албатта ба ман мераса, баъд боша, ба сари хита мерава. Аллоҳ нигаҳбон ту. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракату. Бахшиш, апай Ариана, ҳазор раҳмати Худо.